ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom.tj. имрӯз 20 июли соли 2023 ба пешкаши шумо 11 хонаҳои фурӯшӣ мегарданд, ки 10таш аз шаҳри Душанбе мебошанд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. се хонага дар Зарафшон, ҳавлии фурӯшӣ дар назди кӯли Душанбе, ки нархаш ҳамагӣ 170 000 сомонӣ мебошад. ҳавлии фурӯшӣ дар Графзавод, як хонага дар 9 километр, ду хонага дар Цирк, ҳавлӣ дар южни шаҳри Душанбе, ду хонага дар 84 микрорайони шаҳри Душанбе, се хонага дар 103 микрорайон ва инчунин ду хонага дар 7 километр ва 5 хонага дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. ҳамаи ин хонаҳо таъмир доранд дӯстони азиз. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. чӣ хеле ки гуфтем, аз 11 хона 10таш аз шаҳри Душанбе мебошад дӯстони азиз. ва агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 1455 15 танҳо дар WhatsApp ё ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем якта ба якта хонаҳои фурӯширо пешкаш мекунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, посёлкаи Наврӯз, пушти Молбозор мебошад. 5 сотиқ замин, 3 дар хона, як коридор, баня, ҳоҷатхона дорад. гирдуш маҳкам кардагиай, об ва барқи доимӣ. нархаш бошад 160 000 сомонӣ мебошад. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 3297 WhatsApp доранд ва номерои Россия, номерои худи соҳиби хона мебошад, кор мекунанд. примоям занг занед, кор мекунанд дӯстони азиз. нархи хона боз як бори дигар такрор мекунем, 160 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, 5 сотиқ замин мебошад ва 3 дар хона дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Зарафшон, як хонаи рақами 10. хона дар шашум ошёна ҷойгир аст. 3 хонага мебошад, лекин 3 хонага ба 5 хонага табдил додагианд дӯстони азиз. нархи хона 650 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 5707 мебошанд. WhatsApp доранд дӯстони азиз. дар наздикии хона садик ҳаст ва албатта ки мактаб, бозорча, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. 80 метри квадратӣ мебошад ва бо 90% чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона мехарем, медурену зиндагӣ мекунем. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom.tj барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. ва тамошобинони гиромӣ, хотир расон мекунем ки дар имрӯза навормон аксарияти хонаҳо аз шаҳри Душанбе мебошанд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед. хонаҳои хуб бисёр аст. хонаи фурӯшӣ дар назди кӯли Душанбе дар кӯчаи Чангалак мебошад дӯстони азиз. ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе дар дохил аст. об ва барқаш ҳаст. 3 дар хона, калидорушхатӣ 6/3. хонаҳо таъмир доранд, тайёр мебошанд, медароену зиндагӣ мекунед дӯстони азиз. 6 сотиқ замин, 4 тарафуш маҳкам ва дарвозаам дорад. нархи ҳавлӣ бошад ҳамагӣ 170 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 78 мебошанд. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom.tj барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. канечкаи маршрути 26 ва 27 мебошанд, яъне маршрутка то пеши хоная меравад дӯстони азиз. ҳамагӣ 170 000 сомонӣ, 6 сотиқ замин, 3 дар хона ки таъмир доранд, медарону зиндагӣ мекунед. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 3 сотиқ замин ва 4 дар хона дорад. дуташ майдатаран, дутаи дигараш калон мебошанд. ошхона, ҳаммом ҳамаш ҳаст. пушти хона навес гирифтагӣ, декдон, об ва барқ ҳамеша. хона ҷойгир аст дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар Графзавод дӯстони азиз. поёни корвон мебошад кӯчаи Графзавод. нархаш 480 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom.tj барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона. WhatsApp дорам дӯстони азиз. марҳамат.
ва тамошобинони гиромӣ, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон карданд. мо аз сабабе ки навор бениҳоят дароз буд, ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро бе ягон хел ускорение тамошо кунед, ба ватсапи соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо видеоро бе ягон хел ускорение ба пуррагӣ роҳӣ мекунанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад дӯстони азиз, лекин бинои откритий лестница мебошад. барои ҳамин дар қавс O.L навистагим. хона бо ҳамаи чизу чораш фурӯхта мешавад. сурочна дар сеюмо шона ҷойгир аст ва нархаш 240 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, хона дар 9 километри шаҳри Душанбе ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди цирк ҷойгир аст. минтақаи беҳтарин мебошад. ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе. ду хонага бо масоҳати 55.7 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои навастройка. ошонашам хуб аст. хона таъмир дорад дӯстони гиромӣ, таъмирашам нав аст. ҳоло ҳеҷ кас баъди таъмири хона зинда накардагӣ нест ва нархаш бошад 500 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои хайдорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 4 0 мебошанд. ватсап доранд, аз номи каналмон муроҷиат кунед дӯстони гиромӣ. ва ин хонаи мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам. ҳатман дар омада тамошо кунед. дар он ҷо мо боз бисёртар маълумот додагем оиди ҳамин хона. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Южни ҷойгир аст. посёлка Южни яке аз беҳтарин посёлкаҳо мебошанд дӯстони азиз. байни Колхози Россия ва Текстилда ҷойгир аст. 7.6 сотиқ замин мебошад. ҳавли 5 дар хона дорад ва нархаш $90,000 мебошад. 983 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳавли ангарам дорад дӯстони азиз. дар минтақаи хуб ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст ва албатта ки бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ва тамошобинони гиромӣ, дар ин посёлкаи Южни нархи 1 сотиқ замин қимат аст. барои ҳамин нархи ҳавли $90,000 мебошад. ин ҳавлия мо сёмкаи алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам. ҳатман дар омада тамошо кунед. дар он ҷо боз хубтар ҳамаашро фаҳмонда нишон додагем. ва чӣ саволе ки пайдо кардем, ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. аз номи канали Дом TJ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 84 микрорайон. ду хонага мебошад бо масоҳати 57 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад ва нархаш бошад 485 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. хона дар 84 микрорайони шаҳри Душанбе ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 103 микрорайон ноҳияи Сино мебошад. се хонага бо масоҳати 56 метри квадратӣ дар 9 шонаи бинои советӣ. хона ҳамагӣ 5 минут раҳ то супермаркети Сиариён мебошад. дар минтақаи хуб ҷойгир аст. нархаш 550 000 сомонӣ. чӣ хеле ки мебинед дар сурат ҳамаш маълум аст дӯстони гиромӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат. ва дӯстони азиз, ин масъаларо мо чандин бора аллакай такрор кардагем, лекин боз ҳам такрор мекунем. чиба ки мо комментарияи шумо мехонем ва баъзе мардум ҳастанд хиёл мекунанд ки нарху навоя мо мемонем. дӯстони азиз, нарху наво аз мо умуман вобастагӣ надорад. мо танҳо хонаҳоя реклама мекунем. тамом ба мо хонаро пешниҳод мекунанд, мо рекламашон мекунем ва боз як чизро хотиррасон мекунем. дӯстони азиз, нарху наво дар ҳар як минтақаи Душанбе ҳархела ҳаст. мисол ду хонага бо таъмир дар поёни корун мешавад аз 250 то 300 000 сомония ёфтанд. лекин аллакай дар даруни шаҳр, мисол дар 102 микрорайон, дар 82, дар Қараболов, дар назди цирк, ба ин нарх аллакай як хонага фақат ёфта мешавад. ду хонага мутаассифона ба ин нарх вуҷуд надорад дар ин минтақаҳои гуфтагим. аллакай дар ҷо аз 400-450 000 сомонӣ боло мебошад. ҳамин чизро ба шумо хотиррасон карданем. нарху наво аз минтақаи
ҳамон хона вобаста ҳаст. Агар марказ бошад, боз аз дигар минтақаи дида марказ боз қиматтар аст. мо нарху навои умуман намонем. мо фақат хонаро қабул мекунему, дар эълон мегузорем. нарху навоя соҳиби хона монад ва худи соҳиби хона ба мо маълумоти хона пешниҳод мекунад. Тамом. Dom.tj ин танҳо площадкаи реклама, яъне эълонҳои хонаҳо мебошад. дар нарху наво мо умуман хуш набудем, хуш нестем ва ҳеҷ вақт хуш намешавем. давом метиҳем навомона. муҳтарам тамошобинони гиромӣ, умедворам ки гапҳои моро хуб қабул мекунед, хуб мефаҳмед чиба ки мо ба нияти некамон гапҳоро гуфтем. эълони навбатӣ духонага бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои навастройка. хона таъмир дорад. дар дуюмо шона чӣ хеле гуфтем ҷойгир аст. бино аз 5 ошона иборат аст. ҳуҷҷат 100% мегӯяд соҳиби хона. дар хона касе зиндагӣ накардааст. 7 километр назди бозори Ховарон дар бино одамон зиндагӣ мекунанд. ҷои беҳтарину ором барои зисту зиндагонӣ мебошад. свету оби доимӣ дар назди бино, мактаб, бозор, беморхона, транспорти ҷамъиятӣ, мегӯяд соҳиби хона. нархаш бошад 465 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 5 хонага хела шуд 5 хонага пешниҳоди шумо накардем. бо масоҳати 110 метри квадрат мебошад. дар якум ошона ҷойгир аст. бино аз 4 ошона иборат мебошад. бинои советӣ. соҳибаш мегӯяд ки бо ҳамаи чизҳош фурӯхта мешавад. таъмири нав дорад. дар территорияи институти санъат маҳаллаи Хуҷандида ҷойгир аст. ориентир кинотеатр Орлёнок дар наздикии музыкальная школа, садик, мактаб ҳамаш дар наздикии хона. дар наздаш боз глазной больница. нархаш бошад дӯстони азиз 800 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. дар ноҳияи Сино ҷойгир аст. кадоме надонад маҳаллаи Хуҷандӣ дар куҷо аст. баъди якум советскиам, агар мо ба якум советский тарафи Гипразем рафтеста бошем, баъди якум советский аллакай маҳаллаи Хуҷандӣ мешавад. хона дар ҳамин маҳалла ҷойгир аст. маҳаллаи хуб аст. нархаш боз такрор мекунем 800 000 сомонӣ. чӣ хеле ки мебинед таъмираш хуб аст, таъмираш на ва бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор монба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. дӯстони гиромӣ, айни замон мо аз болои як барномаи нав кор карда истодаем. барномаи бениҳоят хуб мебошад дӯстони азиз. ҳам бо хонаҳо алоқамандӣ дорад, ҳам бо чизое ки ба шумо умедворам писанд меоянд ва ба шумо шавқовар ҳастанд. дӯстони азиз, бениҳоят барномаи хуб мешавад. давомнокиаш ҳам дароз, ба камиш 40-60 дақиқа давом метиҳад ин барнома. аммо оли хела ҳаст, оли хела вақт ҳаст то сабти ин барномая, то пешкаши шумо кардана. бораи ҳамин мо кӯшиш мекунем кам дар наворҳои оянда ба шумо ҳамин барномаро кам фаҳмонем ки оиди чӣ мешаванд ва албатта ки аз шумо апрос мекунем. яъне кӯшиш мекунем ки дар ҳар як барномаи ҳамин хонаҳои фурӯшӣ дар навбатиёш аз шумо пурсидан мегирем ки ҳамин барномаи навамонро чӣ хел кунем, бо кадом формат ва дигару дигар ҳам хеле саволҳо ба шумо додан мегирем. шумо дар комментария ҷавоб метиҳед ва именно тамошобинони мо подписчикои канали Dom.tj худашон интихоб мекунанд ҳамин барномаи навамон чӣ хали мешавад. дӯстони азиз, умедворам ин чиз ба шумо махкул мешавад. ссилкаҳои Instagram, Facebook, TikTok ва Telegram канали Dom.tj дар описанияи видео ҳаст. ҳатман даромада тамошо кунед дӯстони азиз, подписатсия кунед. асобина дар Telegram канали Dom.tj. агар мо ягон хел апрос гузаронем, аввалин дараҷа мо дар Telegram каналамон мегузорем. барои ҳамин ҳатман даромада обуна шавед. кадоме ки ҳамин видеоро то охира тамошо кард, албатта ки чун ҳар вақт дар комментария ассалому алайкум нависед, мо ба комментария шумо ва алайкум салом ҷавоб метиҳем. ва чӣ саволе ки доред дар комментария нависед, кӯшиш мекунем ба ҳамаи комментарияи шумо ҷавоби худамонро гузорем. шахсан худам ба комментарияи шумо ҷавоб метиҳам. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.